салом алейкум бародаро. Бароям кор гуфтем. Мақсад кадом дад кор дар курай. Занг занин ами бародардам один соат абдастай. Нашуд кор пирсем бифаҳмед ҳама тарафа рӯзи кори договор кунен, чтобы ҳама намедонем киян чиян буфаҳм то накунанд. Иншоалло ки бачаҳои нағз метавонанд одамашон дар кор бидастай як 10 кас 8 кас 10 нафар. Баран хама номрора мемонам занг занен ҳама тарафа бипирсенаш. Качи дар кор зиёти бад ма мемонамш даҷа галасоиш ҳамаш ҳастай барои ана корбороша гуфтагия ки мақсад усто бошанд. Каменч киш меган чиш меган ма хеле кори стройка хатон медонен. Мақсад занг занен ҳама тарафа бипирсенаш договор кунед договортон туғри гирифт. Ама мерем кор мекунем. Хайма один соат абдастай. Один соат ки боша ки умем ваҷара Аллоҳ хоста боша бо ма миём ба пешона хабартон мегирам. Неки ҳатман бифаҳменшон. Ҳама тарафа бипирсен договор кунен. Патент қати мегирифта абдастай. Бедакми намешидай. барое ки проверка мекардасан чӣ кори мекардасан ба ҳамон хотир. Хай Аллоҳ нигаҳбонтон бошад бачаҳо. Ама хеле маро сига бахшиш гуфтам динами партомаш нашидак. камтар кор бисёр ки буд дар ин сабаб натонистем. Худованд нигаҳбонтон бошад.